тоҷикон дар масири таърих ва фарҳангу тамаддуни бостонӣ шӯҳрати ҷаҳонӣ доштанд ва имрӯз низ ин мерос ҳамчун ганҷинаи бебаҳои миллӣ гиромӣ мешавад. Бо ба даст овардани истиқлоли сиёсию давлатӣ беҳтарин намунаҳои фарҳанги миллӣ аз нав эҳё гарданд ва мавриди омӯзиш қарор гирифтанд. аз ҷумла мусиқии фалак ки як ҷузъи бостонии фарҳанги тоҷикон шинохта мешавад, имрӯз чун жанри мусиқии қадимии шифоҳӣ ҷойгоҳи вижа пайдо кардааст. шурӯъ аз соли 2007 дар ҷумҳурии Тоҷикистон санаи 10 октябр рӯзи фалак таҷлил карда мешавад. доираи жанри фалак имрӯз хеле ва хеле васеъ аст. лекин ҳамчун жанри мусиқӣ фалак танҳо дар давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистон рӯи саҳнаи расмӣ баромад, дар барномаҳои таълимгоҳҳо ворид гардид ва ҳамаи мардуми тоҷик медонад, ки саҳми бузурги чунин рӯнамоии фалак, чунин дарки нави фалак ва аз сари нав таваҷҷӯҳ кардан ба решаҳои асили худ ба сарвари маҳбуби мо тааллуқ дорад ва мо хеле ифтихор мекунем, ки фалакро бо иқтидор тавоноии ин марди аслан тоҷик фарҳангӣ ҷаҳониён пазируфтанд. имрӯз дар давраи соҳибистиқлолии кишвар жанри фалак рушд ва эҳё гардид ва хусусан мактабҳои ҳунарӣ низ асари нав эҳё гардиданд ва онҳо омӯзиши онҳо ба ҷараёни таълим, яъне ба низоми давлатӣ низ ворид гардид. намояндагони ин мактабҳо имрӯз дар мактабҳои олӣ ё ин ки дар мактабҳои миёнаи махсуси мусиқӣ даъват гардиданд, ки онҳо нозукиҳои фалакхониро ба шогирдон таълим медиҳанд. фалак мусиқии суннатии мардуми тоҷик аст, ки тӯли қарнҳо баёнгари розу ниёз, орзуи омма ва хостаҳои мардумӣ иҷро мешуд ва имрӯз низ ин рисолати худро дар шаклу намунаҳои муосир идома медиҳад. фалак гарчанде аз давраҳои қадимтарин ба вуҷуд омадааст, ҳамчун жанри мусиқии фолклорӣ имрӯз он ба дараҷаи мусиқии классикӣ расидааст ва яъне ин маънои онро дорад, ки тафаккури мусиқии тоҷикони кӯҳистон тавассути фалак дар сатҳи мусиқии классикии ҷаҳонӣ андешаҳои худро баён мекунад. дарсҳое ки тавассути шомҳои фалакхонӣ ки имрӯз баргузор мегардад ва дар доираи мактаби устоду шогирд амалӣ карда мешаванд, мо тавонистем ки хелҳои дигари фалакро низ пайдо кунем ва онҳоро ба тавассути шогирдон ба рӯи саҳнаи касбӣ биёрем. фалакро муҳаққиқон як шохаи мусиқии мақоми тоҷик арзёбӣ мекунанд. он маҷмӯи суруду мусиқии мардумӣ буда бештар дар навоҳии кӯҳистон маъмул аст. фалак ҳамчун жанри мусиқии қадимии шифоҳӣ тӯли асрҳо ба тарзи мактаби устоду шогирд рушд карда то ба замони мо расидааст. аксарияти шоирони классик ба мусиқӣ сару кор доштанд, ба системаи мақомот ва фалак имрӯз ҳамчун як системаи мақомот низ пазируфта шудааст. агар шаш мақомҳои тоҷикони водинишин бошад, фалак мақомҳои тоҷикони кӯҳистон аст ва ҳар ду система дорад. шаш мақом системаи шаш мақомро дорад ва фалак системаи 4 мақомро дорад. дар масири қарнҳо фалак инъикосгари ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва зиндагии ҳамарӯзаи ҷомеаю мардум будааст ва дар ҷараёни таҳввулоти фарҳангӣ хусусият, шеваҳои иҷроишу гӯиш ва сохтори виҷаи худро пайдо кардаву такомул ёфтааст. дугунагии фалак дар бисёр чизҳоро зоҳир мегардад. созии овозӣ озод ва муназзам зимни вазни муайян, вале фалаки даштӣ ин жанри мушаххас аст ва фалаки роғиам инчунин. лекин ин жанрҳоро барои чӣ ҳамчун асосӣ меҳисобанд? асосӣ барои он ки ду анъанаи асили фалакхонӣ, анъанаи фалаки помирӣ ва анъанаи фалаки кулобӣ, ҳар дуи ҳамин
навҳои фалакро дар бар мегиранд ва дар ҳар ду анъанаҳо дар рӯҳи таърихии онҳо ин гунаҳои фалак, яъне фалаки озод ва фалаки муназзами зимни вазни мушаххас давраӣ ҳастанд. яъне давраи аввали фалак бештар бо фалаки озод пайваст буд ва давраи дуюми фалак бештар бо назми классикӣ. ин аст он ду давраи хеле бузурге ки то имрӯз фалак ҳамчун жанри мусиқӣ тай кардааст. сохтори лаҳнии фалак имрӯз аз ҷониби муҳаққиқон омӯхта мешавад ва дар ин самт асарҳои бунёдӣ низ нашр гардиданд. муҳим он аст ки фалак ҳамчун жанри мусиқии суннатӣ сохтори муайян дорад ва аз қисмату бахшҳои алоҳида иборат аст. имрӯз он таҳқиқоте ки дар бораи фалак ба амал оварда шудааст бевосита мустақим ба системаи таълимии мусиқии касбӣ ворид гардида истодааст. ин хуб аст ва ҳарчанде ки мо аз кадом устоде ки бештар фалакро омӯзем, насли ҷавони тоҷикон омӯзад, ҳамон қадар албатта хубтар аст. фалак дар радифи дигар жанрҳои мусиқӣ мактаби хоса дошт ва аз устод ба шогирд таълим дода мешуд. фалак асосан дар шакли омӯзиши шифоҳӣ такомул ёфтааст ва ҳамин услуб имкон дод ки тӯли садсолаҳо пояҳои ин жанри мусиқии суннатӣ побарҷо бимонаду имрӯз таълими он дар сатҳи муассисаҳои олии мамлакат ҷилои тоза бигирад. дар консерваторияи миллии тоҷикистон имрӯз сухан дар бораи фалак ҳамчун мусиқии классикии тоҷик, яке аз шохаҳои он дар баробари шаш мақом, хеле зиёд сухан меравад. ба ин суханҳо, ба ин гуфтугӯҳо на танҳо устодони ҷавон, балки устодони варзида ки тамоми умри худро ба мусиқии амалияи мусиқӣ бахшиданд ва фалакро рушд доданд, иштирок мекунанд ва гуфтаҳои худро бо андешаҳои амалии мусиқӣ нишон медиҳанд. ин хеле хуб аст. зимни бурдани корҳои илмии тадқиқотӣ ба мо фалаки паррон аз мактаби фалакхонии холуфҳо аён гардид. фалаки сафарӣ аз минтақаи шуробот ҳозира шамсиддини шоҳин, аз фалакхон усмон ҳайдаров ба мо аён гардид. инчунин фалаки ғарибӣ аз устодони дигари фалакхон ба мо аён карда шуданд ки имрӯз ҳам шакли як қисма ва ҳам шакли силсилавии онҳоро ба як тартиби ва як низоми муайян дароварда шуданд ки онҳо дар низоми таълим, дар ҷараёни таълим истифода мекарданд. албатта замина, таърихи пайдоиш ва таркиби фалак ягона аст, вале бо назардошти иҷро, истифода аз созҳои мусиқӣ ва мавқеи ҷуғрофӣ фалакро ба навъҳои даштӣ, роғӣ, дарвозӣ, кӯҳистонӣ ва ғайра ҷудо мекунанд. маъмултарини он фалаки даштӣ ва фалаки роғӣ дониста мешавад. фалаки даштӣ ва фалаки роғӣ ҳамчун жанрҳои хеле дурахшони ҳамин анъанаҳо ду гунаи фалак муайян аст. масалан истилоҳи фалаки даштӣ танҳо дар минтақаи Кӯлоб истифода бурда мешавад, лекин воқеан ин навъи фалак ҳам дар Бадахшон вуҷуд дорад. вақте ки мактабҳои касбӣ пайдо шуданду бештар фалакро ва асоси лаҳнии онро бо назми классикӣ тоҷикӣ, форсӣ тоҷикӣ суруданд ва ба назми он такя карда суруданд, он вақт мафҳуми фалаки роғӣ пайдо шуд. фалаки роғӣ ин фалаки касбӣ аст, яъне касбиятест ки дар мактаби устод шогирд пайдо шудааст. дар фалак якканавозию яккахонӣ мақоми асосӣ дорад. рубоихонӣ дар фалак суннати қадимтарин ва асосии сарояндагӣ ба ҳисоб меравад. нуфузи сохти рубоӣ ва дубайтиҳо дар фалак хеле бузург аст ва дар амалияи мусиқӣ асоси лаҳни фалак чормуқомро дар мақом дар қолиби рубоӣ ба шогирдон ёд медиҳанд ва ин услуб бештар ба фалаки даштӣ мансуб аст. имрӯз фалаки даштӣ жанри мусиқии касбӣ аст
вайро ба жанри фольклорӣ тааллуқ дониста наметавонем, чунки фалаки даштӣ ягона шакли фалак аст ки дар дохили системаи чормуқом нозукиҳои аслии онро ифода карда метавонад. яъне вай озодона ифода мекунад. агар шумо аҳамият дода бошед, фалаки даштиро ҳар кас сурода наметавонад, зеро ки он тарзи овозбарории хоса дорад, эҳсосоти лаҳнии хосаро дорад. он нозукиҳои ё тобишҳои овозиро, садоиро дар бар мегирад ки масалан бо хати нотавии аврупои асос онро дарк карда наметавонем, навишта наметавонем. аз рӯи анъана гуфтем, агар матни асосии фалакро рубоию дубайтиҳо ташкил диҳанд, вале баъдтар дар замони мо фалаксароён ғазалҳоро аз адабиёти классикӣ ва шоирони муосир истифода менамоянд. бадин минвол фалаки роғӣ дар шаклу намунаи дигар такомул ёфт. фалаки роғӣ бошад, он бештар бо парастиши ғазалхонӣ ба вуҷуд омадааст. бинобар ин тамоми ғазалҳои форс тоҷикӣ имрӯз ба фалак ҷалб карда шуданд ва сарояндаи фалаки роғиро мебояд дорои дониши мукаммали шеър бошад, ғазалшинос бошад. фалакро муҳаққиқон жанри озоди мусиқӣ медонанд, ки ҳамеша дар такомулу таҳаввулот аст ва як хусусияти хоси фалак он аст, ки он бадоҳатан иҷро мешаваду аз фалаксаро донишу маҳорату малакаи баландро талаб менамояд. фалак гаштаву баргашта барои нигаҳдошти худ, барои нигаҳдошти садоии худ шакли омӯзиши шифоҳиро талаб мекунад. ин аст ки имрӯз ҳамон устодони варзидае ки солҳои дарози шӯравӣ дар музофотҳо кор мекарданду мактабҳои системаи устод шогирдро дар ҳудуди ё авлоди худ, ё оилаи худ, ё маҳалли худ рушд медоданд, ба консерватория ҷалб карда шудаанд. зеро ки танҳо ҳамин методикаи омӯзиш имрӯз дурустии худро, мантиқи дурустии худро тасдиқ кардааст ва аз ин фалак рӯ гардонда наметавонад. таркиби созии овозии фалак ҳам аз оғози зуҳураш то ба имрӯз такомул ёфтааст ва он бунёди системавие дорад, ки ба созу мусиқии хос иртибот мегирад. яъне ҳамчун жанри мусиқии овозии созӣ бо истифода аз асбобҳои хоси мусиқӣ бахусус думбра иҷро мегардад. мафҳуми сози бунёдӣ системавӣ онро дорад, ки дар ҳамон асбоб, дар ҳамин сози мусиқӣ доира ё майдони садоии ҳамин жанр пурра садо медиҳад. яъне имконпазир аст. барои иҷрои фалаки кулобӣ масалан думбра сози бунёдии системавӣ аст, чунки дар думбра метавон тамоми нозукиҳои садоии системаи асосии фалак чормуқомро иҷро кард. дар бадахшон чунин сози системавӣ, бунёди системавӣ ин рубоби помирӣ аст, рубоби бадахшонӣ ё рубоби помирӣ мегӯем. дар ҷараёни рушди ин жанр имрӯз мо гуфта метавонем, ки фалакро ҳам овозӣ ва ҳам созӣ имрӯз мо иҷро карда истодаем ва бештар фалаки созӣ ба созҳои яккаи думбра, ғиҷа, тутак, рубоби помирӣ ё ки танбури помирӣ, созҳои зарбии даф ва таблак иҷро карда мешавад ва имрӯз ҳамин фалаки созӣ чӣ дар фалакҳои силсилавӣ ва якка бошад, як қисма аз ҷониби ҳунармандони мо, аз ҷониби устодону шогирдони мо бештар талқин карда мешавад.
аз таърихи мусиқии суннатии мо маълум аст ки ду ҳавзаи бузурги фалакхонӣ, ҳавзаи фарҳангии Кӯлоб ва ҳавзаи Бадахшон мавҷуд буданд ва дар ин ҳавзаҳои ҳунарӣ мактабҳои виҷаи авлодии фалакхонӣ фаъолият мекарданд. мактабҳои авлодии фалакхонӣ тавонистанд ки хелҳои фалакро чӣ дар фалакҳои якқисма ё чӣ дар фалакҳои силсилавӣ ва бо созҳои нодири ин жанр ҳифз кунанд ва онро дар доираи мактаби устоду шогирд таълим диҳанд ва на фақат дар доираи авлод ё ин ки оилаи хиш, балки берун аз мактаби худ ҷалби ҷавононро низ тавонистанд ки касб кунанд ва онҳоро ба суннати фалакхонӣ тарғиб намоянд. ансамблҳои хонаводагии фалаксароӣ ҳанӯз дар даврони қабл аз истиқлол таъсис ёфта буданд ва баъдтар дар замони соҳибистиқлолӣ фаъолияти ин дастаҳои ҳунарӣ хеле хуб густариш ёфт ва ансамбли давлатӣ ҳам бо номи Фалак таъсис дода шуд, ки дар рушду нумӯи ин мусиқии нодири мардумӣ нақши бориз гузошт ва мегузорад. ду ҳавзаи бузурги фалакхонӣ ин минтақаи Кӯлоб ва минтақаи Бадахшон ки таърихан дар ин ду минтақа фалакро дар доираи мактабҳои авлодӣ ё ин ки ансамблҳои хонаводагӣ иҷро мекарданд ва наслҳои сеюм, чорум ва панҷуми онҳо то имрӯз ин анъанаи некро идома дода истодаанд. дар дигар минтақаҳо мактабҳои авлодии фалакхонӣ вуҷуд надорад, вале вобаста ба худи ҳамин минтақа ё ин ки маҳалҳои дигари Тоҷикистон жанрҳои хосае ки ба онҳо вуҷуд дорад албатта рушд карданд, вале фалакхонӣ танҳо дар ин ду минтақа асрҳои аср иҷро карда мешуд ва фалакро дар дигар минтақаҳои Тоҷикистон дар равияи ин ду сабки хеле устувор иҷро мекунанд. воқеан имрӯз шаклгирии мусиқии овозию созӣ дар мактабҳои фалакхонӣ ҷараёни тоза пайдо кардааст ва омӯзиши фалак дар доираи мактаби устоду шогирд такмил меёбаду намудҳои дигари он пайдо мегарданд. нақши ин асбобҳо ба он мусоидат кардааст ки якахонӣ ҳам бо ҳамин асбоб рушд гирифтааст. масалан устод Гулчаҳра Содиқова, устодон Одина Ҳошим, устод Давлат Мадхолов ва дигарон ҳама бо думбра суруд мехонданд, фалак мехонданд, зеро ки ин сози бунёдӣ системавӣ аст. ба мисли он ки шашмахонро бе тамбур суруда намешавад. ин нақш ҳамеша ҷо дорад. ё ки ягон мусиқии аврупоиро агар шумо гиред, ҳатто дар асбобҳои скрипка ё ки дигар нафасӣ ё дигар тори навозанда бештар бо фортепиано такнавозӣ мекунанд. ин нақши сози бунёдӣ системавӣ дар ҳамин дар амалияи мусиқӣ зуҳур меёбад. маҳз тавассути ҳамин ансамблҳо, маҳз тавассути ҳамин мактабҳои авлодӣ дарёфтем ки фалаки роғӣ, фалаки даштӣ, фалаки паро, фалаки қаландарӣ, фалаки бепарву фалак, фалак матия, фалак муноҷот ва ғайра ва ҳоказоҳо, ҳар як ин фалакҳо хосатан ба ин ё он мактабҳои фалакхонӣ тааллуқ доранд ва ҳамин гуна ҷараёни шаклгирӣ дар байни мактабҳои фалакхонӣ хеле рушд карда буд. имрӯз дар доираи танҳо як фалаки даштию роғӣ маҳдуд шудан зарур нест, мегӯянд мутахассисон. ин жанр бояд рушд кунад, такмил ёбад ва муосир гардад. барои ин сафарҳои эҷодию паҷӯҳишҳои дақиқро бояд анҷом дод, то пояҳои ин жанри мусиқии суннатӣ боз ҳам устувортар гардад. дар асоси фалакҳои аслӣ мо фалакҳои дигари силсилавиро низ эҷод кардем ва онро пешниҳоди тамошобинон гардонидем ки дар ин давра силсилаи фалаки ғарибӣ, силсилаи фалаки паррон, силсилаи фалак бо панҷ гардиш, силсилаи фалаки худи роғӣ бо коркардҳои иловагӣ
пешниҳоди тамошобинон гардонида шуданд. мусиқӣ як василаи тарбият аст. шеваи хуби тақвияти зеҳну шуур, касбият ва шавқу завқ аст, зикр мекунанд донишмандон. аз ин нигоҳ фалак ҳам дар пояи дигар осори нодири мусиқии классикию суннатии тоҷикон барои тарбияи ҷаҳони маънавию фарҳангии наслҳо нақши борис хоҳад дошт. ин аст дарёфти олитарини фарҳанги давраи соҳибистиқлолии Тоҷикистон нисбат ба мусиқӣ, нисбат ба мақомоти тоҷик, нисбат ба тафаккури мусиқии мардуми тоҷик ва нисбат ба тафаккури касбии мусиқии тоҷик. ва ин як ҷаҳиши илмӣ аст, ҷаҳиши фарҳангӣ аст. имрӯз ҳамчун меваи ин кӯшишу саъю кӯшишоти мардуми мо, аҷдодони мо назми классикии бузургтарин дар ҷаҳон дорем ва мусиқӣ ҳамонам яке аз бузургтаринҳо дар ҷаҳон аст ки яке аз шаклҳои асосии он фалак мебошад. албатта нисбат ба матнҳои фалак, нисбат ба оҳангҳои фалак ва коркарди асарҳои нав дар заминаи фалакҳои аслӣ бояд чораҳои мушаххас андешем. ин нуқтаи муҳимро пеш аз ҳама пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ пайваста ба аҳли ҳунар таъкид мекунанд ки мо бояд асарҳои нав, асарҳои тоза эҷод кунем, чӣ дар заминаи шашмақом, асарҳои шашмақом ва чӣ дар заминаи асарҳои фалак бояд ки асарҳои тоза эҷод дошта бошем ва ин таъкиди сарвари давлат имрӯз дар байни устодони консерватория амалӣ шуда истодааст. мо кӯшиш карда истодаем ки бо оҳангу усулҳои нав дар сабки фалак асарҳои навро эҷод кунем ва онҳоро пешниҳоди тамошобинон гардонем. таҷлили рӯзи фалак як падидаи неку арзишманд аст. маҳз дар ин марҳилаи таърихии омӯзишу таҳқиқи муаррифии фалак барои таҳкими пояҳои арзишҳои фарҳангии миллати мо дар сатҳи байналмилалӣ нақши арзишманде хоҳад гузошт. зеро фарҳангу тамаддуни тоҷикон ба виҷа мусиқии суннатию касбии мо қарнҳо барои шакл гирифтани фарҳангҳои халқиятҳои дигари кишварҳои шарқи наздику дур саҳм гирифтааст ва имрӯз дар мероси фарҳангии ҷаҳон эътироф гаштааст. ба виҷа фалаку фалаксароӣ марзҳоро убур кардаву то ба фалак расида.